шаби гузашта тахминан соатҳои 4 субҳ дар хиёбони рӯдакии шаҳри Душанбе назди донишгоҳи омӯзгорӣ садамаи нақлиёт рӯй дод, ки бар асари он овозхони маъруф Баҳром Ғафурӣ ба ҳалокат расид. тавре ба Азия Плюс аз вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар доданд, автомашинаи тамғаи Land Cruiser, ки дар он сароянда ҳамчун мусофир ҳузур дошт, ба автомашинаи тамғаи КамАЗ бархӯрдааст. зикр шуд, ки Баҳром Ғафурӣ аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта дар роҳ ба бемористон ҳалок шудааст. Баҳром Ғафурӣ 29 феврали соли 1976 дар деҳаи Мавлонои ноҳияи Рӯдакӣ таваллуд шудааст. таронаи аввалини худро бо номи «Парешон шуди ай дил» ӯ ҳангоми соли аввали таҳсилаш дар донишкадаи санъат сароида буд. кулли дӯстону наздиконаш мегӯянд равонаш шод бод, бо пайвандону наздиконаш сабри ҷамил хоҳонанд. воқеан ҳам азизон, умри инсонӣ баракат надорад. рӯзе ҳастем, рӯзе нестем. аз ин рӯ аз ин лаҳзаҳои худ истифода намоед. бояд мегӯянд ҳар як нигоҳ, ҳар як дидор, ҳар як ҳарфро қадр кард. шояд охирин дидор, охирин нигоҳ ва охирин ҳарф бошад. ҳунарманди шинохта ва хоксору оромтабиат Баҳром Ғафурӣ аз дунё гузашт. дар ин лаҳзаҳои ҳузнангез ба аҳли оилаи Баҳром Ғафурӣ таъзияву таsalлии самимии худро иброз менамоем ва ба ҳамаи пайвандону наздиконаш сабри ҷамил хоҳонем.